ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони муҳтарам, подписчикони ютуб канали мо Арзон TJK. Дӯстони азиз, марҳамат, имрӯза навори хонаҳои фурӯшӣ. Зиёда аз 8 то 10 то эълони хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд. хоб нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ дӯстон дошта бошед ё ки заминҳои фурӯшӣ чӣ молу маҳсулоте дошта бошед барои фурӯхтан, мошин, хона, замин, техника, дар ватсаби мо дар рақамҳои 911 32 43 44 дар ҳамин ватсап дӯстон муроҷиат кунед, реклама карда бо хости хитоб фурӯхта медиҳем. Зиндаву сарбаланду хонобод бошед, лайкора по-братски бизанед, дар канали Арзон TJ подписатсия кунед, чунки шумо ҳамрӯза аз нархи навои мошин, хона, замин иншоалло ки бохабар мешавед. Зинда бошед. Ба ҳаматон тамошобини фароғатро хоҳон ҳастем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми сарбаланди Тоҷикистон, нафароне ки дар ҳамин тарафҳо бошед, яъне ки дар райони Ҷиликӯл, марҳамат, бо беҳтарини вулканизатсия ба шумо тавсия медиҳем ки шиномонтаж якчанд кори мардуми халқи тоҷикро буд мекунад, беҳтарин ҷо мебошад. Шиномонтаж балансировка мекунад, хадавои част ва шустушӯи моторҳо. Нигоҳ кунед ки мотор, дарони мотора чӣ хел беҳтарин, яъне ки шуста шавад. Дӯстони азиз, хоб ивази равған мекунад, маслат наълиш мекунад ва маслаи мошина. мағозаи запчасти мошинҳои Toyota, Mercedes, Opel дорад. Адреси Праша Шеринар дар ноҳияи Ҷиликӯл. марҳамат дӯстон, бо диққат тамошо кунед ки беҳтарин ҷо мебошад, беҳтарин, яъне ки корошон ба качествени сифати хуб дорад. Шиномонтаж гуфтем, олами чархҳо ҳам дорад, мисол покришка, чархи дар кортон бошад, метавонед пеши ҳамин аккаунт биёед, аз номи ютуби сомонаи мо гап занед, бо хости алло боз камтарак дер арзон мекунад. ҳатман дӯстон аз номи сомонаи мо Насим TJ салом расонед. нигоҳ кунед дӯстони азиз ки адреси Праша ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем, ана ҳамин даромади райони Ҷиликӯл мебошад. нигоҳ кунед шерона ки ҷо мебошад, бари роҳда қарор дорад, магазини ибордамо вулканизатсияш беҳтарин ҷо. хоб гуфтем, балонам иваз мекунад дӯстони азиз, мағозаи запчасти Toyota ва Mercedes дорад Шеринар. бо диққат тамошо кунед, рақамҳои ватсаби аккаунт нагиҳай, дар ҷое ки бошед биёед мошинатона соз кунед, кадом намуди мисол запчаст лозимтон бошад, иншоалло ки ҳама намуди кортона ба праги бо сатҳи баланд иҷро мекунад Шеринар. рақамҳои ватсаби аккаунт 5050 ватсап бошад ва рақамҳои дастиш охири 9696. марҳамат дӯстон, метавонед муроҷиат кунед, аз номи сомонаи мо Насим TJ салом расонед. дӯстони азиз, инак 1 июли моҳ, марҳамат, квартираи фурӯши ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район, повороти Ленинград гуфтагай. духонага срочно бо нархи дастрас фурӯхта истояша 41 квадратный метр мебошад ки хона хоб дар 7 ошиёна ҳастай, доми 8 ошиёна. нархи хонаро 370 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, срочно маблағ дар кора, марҳамат, бо диққат тамошо кунед. нафароне ки квартира хар бошед, дӯстони азиз, мақсад ки хонаҳошон адели дастанд, яъне ки дӯстон, мақсад ҳоҷатхона ва баняш ҳам адели ҳастанд. бо диққат тамошо кунед, навори беҳтарин. нархи 370 000 сомонш мегӯяд, боз муомилаи хуб дорад гуфтагай. дар наздикаш мактабу магазин, масҷид, баниса ҳама чиз ҳастанд. нафароне ки аз ҳамон тарафҳои мақсад повороти Ленинград бошад, ҷош ҷои беҳтарин будааст. нархи 370 000 мегӯяд. документош 100%. дар рақами 901 46 18 81 рақамҳои ватсап дастӣ дорад, ҳар деш кор мекунад, метавонед муроҷиат кунед ва аз номи ютуби мо Арзон TJ ҳатман метавонед салом расонед. эълон ба хурду калон. дӯстони азиз, марҳамат, дар ҳамин дуруни столови тире ки дидесен, ҳамаашон фурӯхта мешавад. ба шумо ки мақсад устол ё ки парта, холодильник, якчанд намуд чизе ки
дар ҳамин ҷо дӯстон дидестин ҳамаашона бо нархи дастрас фурӯхтесаша. Ба шумо ки чизе ки лозимтон бошад дӯстони азиз ҳатман бинависед, нархаш бо маслиҳатай. Қатъи акамон маслиҳат мекунем. Нафароне ки дӯстон сталови доштагӣ бошанд ё ки ягон ҷои кор барои устоду парта лозимтон бошад, марҳамат. Адрес шаҳри Душанбе 91 микрорайон. Бо диққат дӯстон тамошо кунед. Рақамҳои ватсапаш мондагият тариқи рақамҳои ватсап муроҷиат кунед ва нарша қатъи акамон маслиҳат кунед. дӯстони азиз марҳамат, хонаи фурӯшӣ ҳастай. Хонаи заминӣ назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, қалъаи Ҳисор гуфтагиай. Шашхонага сӯрошна дар 6 сотиқ замин сохта шудагиай. Бо диққат тамошо кунед. Рӯпарои хона яъне ки масҷид будааст. Масҷиди панҷвақта. Дар масъалаи оби свет мушкил аст. Ин ҳамин хона бояд дарҳол фурӯхта шавад. Марҳамат дӯстон, бо диққат тамошо кунед ки хона бо хонаи беҳтарин бисмиллоҳ гуфта медорем даруни хона. тамошо кунед дӯстони азиз, хона мақсад ки чӣ қадар ремонтҳои хубу замонавӣ дорад. Дар масъалаи документҳои гуфтагиай ки ҳамаш 100% қоидавӣ. нархи хонара 750 000 сомониш мега, боз савдо мешавад гуфтагиай. савдои хуб дар назди яъне ки дар пеши хона дуто рақам дорад. рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапш мондагиай. нафароне ки дар Федератсияи Россия бошанд, ватсап лозимтон бошад дӯстон. рақамҳои 903 00 65 92 қади ҳатман метавонед дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо хоҳиш мекунам по-братски дастгирӣ кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман дар ватсап рӯй кунед, реклама карда хонаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. дӯстони азиз, балиясни фурӯшӣ ҳастай. марҳамат. нархи як донааш бошад арзиши аз 18 сомон то 25 сомон. мақсад ки ҳастан як дона сутумаш 90 сомон. адрес шаҳри Ҳисор, Сӯрошна. марҳамат дӯстони азиз, аз номи ютуби мо арзон теҷа салом ҳастанд. барои пеши домҳо, барои мақсад хулоса якчанд ҷойҳо лозим ҳастай. ин чизи беҳтаринай. хонара беҳад фасони хушрӯ мекунад. балиясни гуфтем нархи як донааш аз 18 сомон сар мешавад то 25 сомона. хоб дӯстони азиз, рақамҳои ватсаби якам мондагиай охириш 0607 ва рақамҳои ватсабаш охириш 7070 ҳатман дар тамос боред ва маълумоти аниқтари балиясниро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастанд. назди ҳавлигии хона, хонаи беҳтарин дар шаҳри Кӯло, дар шаҳри Душанбе, назди масҷиди Меҳкалон 50 гуфтагиай. дорои 4 дархона ва дар 3 сотиқ замин хонаи имрӯзамон сохтагиай гуфтагиай. дӯстон, гирду атрофаш маҳкам, хона ремонтҳои хубу замонавӣ. нархша бигем 640 000 сомониш мега. боз биё хонаро аз пеш бинем, дар худут кишид савдо мешавад. дар назди хона дар 3 сотиқ заминда хонаи замонавӣ сохтагианд. дӯстони азиз, документҳош 100%. марҳамат. нарша гуфтем 640 мега. дар рақамҳои 988 17 67 67 ҳатман ба мери рақамҳо метавонед дар тамос боред. дӯстони азиз, марҳамат. боз як тӯдия хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои 9 километр. чорхонага сӯрошна бо нархи дастрас фурӯхтесаша. хоб марҳамат. ҳоҷатхона ва банияи дарунӣ дошта будааст. 4 дархона ва дар 6 сотиқ замин сохта шудагиай ки нарша 550 000 сомониш мега. нафароне ки аз тарафҳои 9 километр хонаи арзон гуфтагиён дӯстони азиз камтарак дида ва савдо мешавад. марҳамат. дар рақамҳои 901 69 85 85 ҳатман ба мери рақам муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед.
دوستان عزیز، همین پروژه‌ای که هم بالا کشیده بهترین پروژه است. خانه‌های زمانوی کدگی در شهر دوشنبه کالخوز کمونیسم محمد شاه بالو 5 در خانه ساختگی شیرینر نقشه بینین چند قسمه 4 سوتی زمین ساختگی نقشه 600,000 سومانش میگه. دوستان عزیز، خب در رقم 93 433 30 76 دوستان عزیز، نفرانی که میخواهند که مقصد دلش معلوماتی بیشتر انیقشون از خودشون دسترس نماید، رقم های دستی واتساپ مونگه حتما به همین رقم مراجعت کنید. مقصد که ما همین خطر معلومات یافتیم برای شمایان رقم های تلفنشون مونگه نرخ نوش نوشتگی دلش معلوماتی بیشترشون از خودشون پرسان شوید. خانه فروشی من دوستان عزیز نزدیک حوالگی قرار دارد در ناحیه بخش، یعنی که کوچه لنینگراد گفتگی 3 در خانه 2 سوتیق زمین در ساختگی مرمت دوستان نرخش 325,000 سومانش میگه. خب دروازه چسبوندگی گرد و اطرافش محکم، مقصد که ریمونت های خوب و زمانوی کوخنی بانی آشخانه همه چیز دارد. یگان کمبودی در مسئله خانه مقصد ندارد. شدونر آبز شاید مشکل نیست. در رقم 93 828 46 00 خیلی حتما به همین رقم میتونید مراجعت کنید و از نام یوتیوبی ما ارزان تیجی میتونید سلام رسونید. دوستان عزیز، مرمند باز یک تودیار خانه فروشی یافتیم در شهری هیستور هسته طرفای رستوران شراره گفتگی مرمت 6 سوتی زمین ساختگی 3 در خانه نرخش 300,000 سومانش میگه. گرد و اطرافش محکم. در رقم 902 20 20 نوسخه حتما در تماس باشید و معلومات انیق‌تری همین خانه را از خودشان پرسان شوید. دوستان عزیز، نفرانی که خانه های فروشی داشتگی باشد در واتساپ روی کنید رکلام کردن در 4 و 5 کانال خانه های شما دوستان فروخته میدیم. زنده و سربلند و خانه باشید. رحمت برای دستگیریتان. دوستان عزیز، این آخران اعلان هسته خانه فروشی نزدیک حوالگی قرار دارد در ناحیه دنغره رخشان زمین نو گفتگی 4 در خانه و 7 سوتی زمین ساخته شدگی درخت های میوه دهنده هم داشته بوده است. نرخش بگه 315,000 سومانش میگه. در رقم 917 19 19 96 خیلی حتما در تماس باشید و معلومات انیق‌تری همین خانه را از خود دوستانشان پرسان شوید. دوستان عزیز، رحمت برای دستگیریتان که ما رو دستگیری کردین. در کامنتاری ارزان تجیکی با پیش نویسین از کجا که خانه های فروشی لازمتون باشه در کامنتار نویسین، حرکت میکنیم با شما گفته برای شما پیشکش میکنیم. زنده باشین. خداوند نگهبان باشد. خیر دوستان، در پناه خدا باشید.